Ассалому алейкум ба тамошобинони канали Хатлонланд. Хуш омадем ба видеои нав. Мо имрӯз тасмим гирифтем ки конкурсмона ба охир расонем ва хеле ваъда додем то 11-ма ва аз сабабе ки камтар кор буд рӯзи 11-ам ҷамъбандиш кардагим. Аввалин ҳозир номбар мекунем ки ки ҷойҳои муайянро ишғол кардааст. Аввалин касе ки ишғол кардааст ҷои аввалро ин Холматов Ф бо гирифтани 44 лайк. Муборак боша бародар. Дами таи комментар агар видеоро тамошо карда бошӣ дар таи комментар навис ва ин ҳамин номеро ки дидаистед ҳамин номеро нависем. Касое ки ман номбар мекунам ҳамин номеро нависем, фарқ надорад имо WhatsApp ва барои ман агар фона ки дар ҳамин баннерто сурати хитом биёяд мада ягон суратро мегирем дар WhatsApp, не ки дар имо илтимос сурат рӯй накунед ки дар имо каси сураташ гум мешавад. Хоҳишмандем дар ҳамин WhatsApp рӯй кунед, ҳамин номеро рӯй кунед, мақсад мо ҳатман мебинем. Агар сурат бихоҳем дар баннерто биёяд, агар нахоҳем просто бигем ки ма дар ин хели баннер мувофиқи каналам соз карда битиҳем ва мо соз мекунам, рӯй мекунам биҷояш ки ошибка боша, мақсад шумо дар нотуғри маъқул набоша, ма бо мегирам обработкаш мекунам ва хубтар беҳтарш мекунам. бо далши номбар мекунем. Так, аввалин ҷо гуфтем Холматов бо гирифтани 44 лайк ва далши дуюм ҷо Ҳабиб ТВ бо гирифтани 15 лайк. Муборак боша бародари азиз бо гирифтани дуюм ҷо. Ва сеюм ҷо Муҳаммад Давлатов бо гирифтани 11 лайк. Бародармонро муборакбодӣ мекунем. Ва чорум ҷо апамон Бонуи Пурҳунар бо гирифтани 10 лайк. Муборак бошад апаҷонамон. ва сеюм ҷо бародармон Садои Ғариб бо гирифтани 10 лайк. Чорум панҷум ҷо аз сабабе ки 10 лайк гирифт, хай фарқ надорад, ҳар чита чӣ хеле ки мехоҳанам хел метиҳем шо, ҳар чӣ баробара мақсад чӣ хеле ки дилшо мехоҳам хел бани рост мекунем, метиҳем шо, фарқ надорад. ва ирӯз 5 победителро мо эълон кардем. Касое ки номбар накардам, касое ки комментарияш лайки кам гирифт, дилафтода нашавем, мақсад бо насиб бошад дар оянда конкурсҳои бисёртар мекунам. Агар ки касе ки ҳамин конкурси моро тамошо накарда бошад, марҳамат видеои пешакинаи моро тамошо кунем, фаҳмем ки чӣ хел иштирокандако дар конкурси мо ва касое ки иштирок дорад конкурси мо нагзашт, гуфтам ки дилафтода нашем. Иншоалло мо дар оянда бо конкурсҳои беҳтарин мекунем ва призҳои беҳтарин, количествои победителҳоро бисёртар мекунем. ва интизор бошем конкурсҳои нави мора. ва агар ҳамин конкурс маъқул шуда бошад, ҳатман дар комментария бинависед ки ҳамин чиза яъне давом диҳем. Агар ки комментарияи шуморо набинам, ки мақсад аз шумо дастгирӣ набинам, мақсад комментарияи шуморо набинам ки шумо нанависед ба пеш, мақсад мо видеои навта интизорем, ҳам хеле конкурсҳоро интизорем, хай ман чо мекунам, дигар видеои хеле конкурс намекунам. Не ки ба назари ман хеле одам иштирок кард ва хеле навигарӣ шуд, хеле просмотр хест, хеле подписчик ҷамъ шуд ва раҳмати калон барои дастгиритон, барои иштирок кардан дар конкурс ва касое ки подписатсия кардагиянд. Миннатдорам ҳар яктаи шумо. ман шуморо иншоалло дар оянда кӯшиш менамам ки дастгирӣ кунам ва чанде метавонам видеоро поделиться кунем ки дигар одамо ҳам бинанд ки ҳамин конкурс ва ё агар маъқул шавад, мақсад касе бо ҳамин конкурса давом медиҳем. Касе сабшеста дора, бародаро илтимос, апао хоҳаро илтимос ҳамин видеои моро дар сабшестатон поделиться кунед ва рафиқҳо, дугунаҳо, друзиё, мақсадҳо эълон шо кунед ки мақсадем хеле конкурс рафтаистед дар хеле канал. марҳамат, агар хоҳӣ иштирок нахоҳӣ, хай дилхоҳ одам касе ки фора иштирок мекунад мақсад. ва ман позитиви шуморо мебинам дар ҳамин таи комментария ки шумо мехоҳем ки ҳамин конкурс бо давом ёбад, яъне дуюм, сеюм, чорум ҳам хел равад. агар ки шумо розӣ бошед, дар таи комментария бинависед, мақсад ки ҳамин конкурса давом кӣ ва мо призҳои беҳтарин мемонем, яъне ғайри баннер бо метавонем сурати главнимон, суратҳои беҳтарин кунем. Мақсад бо дигар хеле конкурсҳо мегзарад ки барои аввали видео сар мешавад, ку чӣ хеле дар видеои ман дидем, номи каналтон мебурем Аделни музика, мақсад интер меган ва хеле соз карда метиҳем. хай ҳамаи зависи дар шумо подписчикои азиз. мақсад дастгирӣ кунед, лайк ҳатман монед ва
در کامنتر حتما بنویسین که همین چیزا ما تمام تیم یا نه. باقی چی گفتنیم؟ سلامت باشین. رحمت برای همه دستگیریتون. انتظارم منین شما را مقصد چی گفتنیه؟ انتظارم هر یک شما را در کامنتاریا. باقی سربلند و آباد باشین. خیر تا بازدید.